салом алейк ва раҳматуллоҳ баракатуh. Хуш омадед ба канали ман дар ютуб. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи шаби мероҷ. бисёриҳо мехоҳанд фаҳмиданд ки шаби мероҷ кай аст, кадом рӯз аст ва чӣ навъе дорад. шаби мероҷ дар фақат моҳи раҷаби исломӣ аст. 11 январ, дирӯз дар видеоам ман эълон кардам, 11 январ 2024 сол моҳи раҷаб даромад. акун ки рӯзи 11 январ рӯзи 1 раҷаб бошад, ҳисоб кунед. рӯзи 26-умаш ҳамон шабаш шаби мероҷ мешавад. рӯзи ҳамон 26 ба 27 шаби мероҷ мешавад. яъне рӯзи 26 ба 27 моҳи раҷаб ин мешавад числои 5 феврал. 5 феврал шаб бегони ҳамин шаб мешавад баъди шом. 5 феврал 2024 анамон баъди шом шаб мешавад. анамун шаб то бомдоди ҳамон числои 6 феврал ин шаби мероҷ аст. ҳаминро гуфтаниам дар моҳи раҷаб аст ва ин шаби мероҷро ҳозир ман ба шумо камеам шарҳ медиҳам. касе ки агар бо чизе метавонад дар поёни видео илова нависад, кори савоб мегирад. ғайри худованд мо ҳама хатокорем, мумкин дар ҷое хато гӯем, хато фаҳмем. барои ҳамин нафаре бо бисёртар донад дар поёни видео нависад, савоби калон мегирад. чунки зиёд инсонҳо мехоҳанд ки дар ин бора фаҳмише дошта бошанд. ҳаминро гуфтаниам ки баъзеҳо савол метиҳанд шаби қадр, шаби мероҷ ино яканд? На, як нестанд, фарқияти калон доранд. шаби мероҷ гуфтам дар моҳи раҷаб аст. шаби лайлатулқадр яъне шаби қадр ин дар моҳи шарифи рамазон аст. дар моҳи шарифи рамазон 10 рӯзи охираш кадом рӯзи тоқаш ҳамон шаби қадр аст, касе намедонад ғайри аллоҳ. барои ҳамин олимони дини ислом зиёдаш дар ҳамон 10 рӯзи охири моҳи шарифи рамазон аз ҳамон шаб то саҳари бомдод яъне ки намоз мехонанд, зикри аллоҳ мекунанд ки мабодо ҳамон шаби лайлатулқадрро дарёб кунанд. барои ҳамин шаби мероҷ дигар аст. шаби мероҷ чи аст? шаби мероҷ пайғамбари азизи мо муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ки мо уммати он кас ҳастем, ин шахсияти бузург дар вақташ бениҳоят азоб кашидааст аз рӯи мо умматҳо. барои мушкили моро осон кардан, барои дини исломро тараққӣ додан, барои сафи мусалмонҳоро зиёд кардан, барои нест кардани мушрикон ва душманони аллоҳ зиёд азият кашидааст, азоб кашидааст, хаста шудааст барои мо фақат. аммо мо умматҳои амон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ҳатто баъзеамон аз таърихи ҳамин паёмбар хабаре надорем. баъзеамон чунон суханҳое дар ҳаққи ин паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯем ки рӯйрост гуноҳ мекунем, дарак надорем. баъдан зиёд занҳо савол доданд дар бораи зисту зиндагонии паёмбарҳо. ман насиб бошад дар видеои оянда ҳамон саволҳои шуморо ҷавоб медиҳам. фақат имрӯз барои чӣ ба хотири шаби мероҷ ман баромад дорам, дар навбати аввал ба ҳамин саволҳо хостам ки дар бораи шаби мероҷ ба шумо яъне каме шарҳ диҳам, то ки моҳи раҷаб аст ин шаби бузургро аз даст надиҳед. 5 феврал шаб ҳатман касе имконият дорад то бомдод шинад, намоз хонад, зикри аллоҳ кунад, қуръон хонад, беҳтарин шаб аст. ҳаминро гуфтаниам ки вақте ки пайғамбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар макка буданд, зиёд мушрикон душманони аллоҳ ӯро азоб медоданд, азият медоданд, туҳматҳо мекарданд, ҷодугар мегуфтанд. хулас зиёд заҳматҳо кашид барои умматҳояш. дар ҳамон солҳое ки зиёд масалан азият мекашид, азоб мекашид, душманонаш зиёд буданд, ӯро азоб медоданд, шиканҷа медоданд. масалан дар ҳамон солҳо ҳамсараш хадиҷа вафот мекунад. баъди вафоти хадиҷа абу толиб амакаш вафот мекунад ки он абу толиб яъне ки вақте ки муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ятим мемонад, абу толиб амакаш ӯро ба воя мерасонад. барои ҳамин ду шахсияти бузургро аз даст дод, бениҳоят ғамгин буд, хаста буд. ӯро озор медоданд мушрикон, душманони аллоҳ бисёр озораш медоданд дар ҳамон вақте ки ғам дошт. баъдан чӣ кор мекунад? сафари шаҳри тоиф мекунад. яъне шаҳри тоиф дар ҳамон арабистони саудӣ аст. зиёд нафароне ки он ҷо буданд медонанд. ба ҳамон ҷо сафар мекунад ба як шахсияте ки каме дар ҳамон байни мардум фаъол аст. ба ҳамон рози дил мегӯяд ки ман ба кадом сабаб омадам ки дар Макка ниҳоят азоб дорем, нисбати дӯстони аллоҳ, яктопарастҳо бисёр душманон зиёд шуда ҳастанд, мушрикон моро азият медиҳанд, аҳли Қурайш моро азият медиҳанд.
хоҳиш мекунам моро дастгирӣ кунед, моро кӯмак кунед. Масалан барои ба ҳамин хотир ба шаҳри Тоиф меравад ва он ҷо меравад, ба ҳамун шахсият ҳамин гапҳоро мегӯяд. Баъдан ба ӯ мегӯяд ки ман ба Макка меравам, аммо ҳамин гуфтаҳои манро ба Макка нарасонед, ки он ҷо душманон зиёдтар боз масалан бар зидди мо мешаванд. Аммо ӯ ба Макка мерасад, ки аллакай ин гуфтаҳо мерасанд. баъдан боз зиёдтар ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам душманӣ мекунанд мушрикон. боз гуфти русоки нападад мекунанд, яъне ки азобу шиканҷа ӯро медиҳанд, пушт ба пушташ мегаранд, дар куҷо ӯро дастгир карда кушанд. хулоси гап азиятҳои зиёд мекашад Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. баъд шабе дар хонаи духтари амакаш хоб мекунад. Дар хобаш ҳамин хел овозе мешунавад, ки бархез, ки ту назди Аллоҳи ягона бояд равӣ. ба худ каме бовар намекунад, ҳайрон мешавад ва боз ҳамин хел дарк мекунад, ки касе ӯро бедор дорад. Дар ин вақт ҳазрати Ҷабраил алайҳи салом бо ҳамун пару боли худаш ӯро масалан Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро бо як навозише аз хоб бедор дорад. мехезад, мебинад, ки Ҷабраил алайҳи салом дар назди ӯ аст. мегӯяд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз ҷо бархез, ки ту бояд назди Аллоҳ биравӣ. баъд аз ҷояш бармехезад ва Ҷабраил алайҳи салом Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро яъне ки бо оби замзам пурра яъне даруну берунашро мешӯяд. баъдан ӯро мегирад, дар буроқ савор карда сафар мекунанд ба Ерусалим, Масҷидулақсо. Масҷидулақсое, ки дар Ерусалим аст, дар сарзамини ҳамон атрофи Фаластин аст. айни ҳол ҷанг рафта истода, ҳамагон медонед. ҳамон Масҷидулақсое, ки ман видео дорам чандта дар ҳамин канали ютубам, тобистон он ҷо дар зиёрат будам. шумо метавонед, ки видеои пештараи манро тамошо кунед ва аз Масҷидулақсо чизе ба худ бигиред. баъдан ҳамон аз Макка сафар мекунад Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамроҳи Ҷабраил алайҳи салом мераванд ба Масҷидулақсо. дар ҳамон ҷо фаромада яъне ки ҳазрати Ҷабраил алайҳи салом ҳамин фариштаи калони яъне бузург ӯро мегӯяд, ки намоз мехонем, дар вақти намоз ту имоми намоз мешавед. тарафи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар пеш месад, аз пушташ ҳамин хел нигоҳ мекунад. пеш аз намоз сар шидан, ки тамоми паёмбарон онҷо аз пушти ӯ истода намозро ният доранд. аз ҷумла Исо алайҳи саломро, Мусо алайҳи саломро, Иброҳим алайҳи саломро, ана паёмбаронро мебинад. баъдан намоз мехонанд. баъди намоз сафар ба осмон мекунанд ҳамроҳи Ҷабраил алайҳи салом. мераванд аввал ба осмони якум. он ҷо ҳазрати одамро мебинанд. ҳазрати одамро ҳамагон бояд бидонед. ҳазрати одамро мебинанд, ки дар тарафи дасти росташ баъзе нафарон хушу хурсанданд, дар тарафи дасти чапаш нафароне, ки гирьяву нолаву зорӣ доранд. баъдан Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аз Ҷабраил алайҳи салом мепурсад, ки инҳо кӣ ҳастанд. ӯ мегӯяд, ки тарафи дасти росташ биҳиштиён ҳастанд, тарафи дасти чапаш дӯзахиён ҳастанд. хай аз осмони якум сафар мекунанд ба осмони дуюм. ба осмони дуюм мераванд, ки дар он ҷо паёмбар Исо алайҳи саломро мебинад ва паёмбар Яҳьё алайҳи саломро мебинад. Исо алайҳи салом паёмбар писари Марьям аст ва Яҳьё алайҳи салом пайғамбар писари Закарё пайғамбар алайҳи салом аст. яъне инҳо ҳарду писархола ҳастанд. инҳоро дар осмони дуюм мебинад Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамроҳи Ҷабраил алайҳи салом ва ҳарду боз сафар мекунанд ба осмони сеюм. дар осмони сеюм мераванд, Юсуф алайҳи саломро мебинанд. яъне паёмбар Юсуф алайҳи саломро мебинанд, ки кинои Юсуфро дидаед ҳамагон. зиндагии Юсуф паёмбар алайҳи саломро ҳамагон медонед чӣ хел гузаштааст. аз хурди бародаронаш дар чоҳ мепартоянд ӯро. баъд оқибат масалан шоҳи Миср мешавад. ҳаминро ҳамагон медонед. баъд дар осмони сеюм, ки Юсуф алайҳи саломро мебинад, боз ба боло мераванд ба осмони чорум. дар осмони чорум паёмбар Идрис алайҳи саломро мебинанд. баъд ба осмони панҷум мераванд, паёмбар Ҳорун алайҳи саломро мебинанд. ба осмони шашум мераванд, Мусо паёмбар алайҳи саломро мебинанд. ба осмони ҳафтум мераванд, Иброҳим алайҳи саломро мебинанд. яъне мо 7 осмон дорем. дар осмони ҳафтум Иброҳим алайҳи саломро мебинанд ва ғайри инро бидонед, ки дар осмони ҳафтум яъне ки Сидратул яъне мутао мегӯянд, ин як ҷои бузурге аст, ки ҳамон ҷое, ки Аллоҳи ягонаи мо ҳамон ҷо яъне ҷойгир аст. ба ҳамон ҷо мераванд. баъдан Ҷабраил алайҳи салом Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро мегӯяд, ки
ана ин ҳафтум осмон аст. онҷо иброҳимро мебинанд. иброҳим баъзеҳоро қуръон дарс дода истодааст. баъди иброҳим алайҳиссалом дарс дода истодааст. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам аз ҷабраил алайҳиссалом мепурсад, мегӯяд ки инҳо киҳо ҳастанд ки дар назди паёмбар иброҳим алайҳиссалом қуръон хонда истодаанд. ҷабраил алайҳиссалом ҷавоб медиҳад ки инҳо нафароне ҳастанд ки дар он дунё қуръонро мехонданд, тамом нокарда, яъне ки вафот карданд, яъне ғурамарг шуданд. инҳо ҳамон нафароне ҳастанд ки дар ин осмони ҳафтум ҳамроҳи масалан паёмбар иброҳим алайҳиссалом яъне қуръон хонда истодаанд. ва баъдан дар он ҷо ҷабраил алайҳиссалом ба муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд ки ман дигар бо ту ба боло рафтан наметавонам, яъне ба ҳамон сидратулмунтаҳо рафтан наметавонам. баъд паёмбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ба ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд ки шумо аз Макка ҳамроҳи ман будед, шарики ман будед, омадед Масҷидулақсо Ерусалим, аз он ҷо намоз хонда ба ҳамин ҳафтум осмон якҷоя омадем. чӣ хел шумо моро дар байни роҳ монда меравед? дар ин вақт ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом мегӯяд ки ман бо ҳамин сабаб ҳамроҳи шумо намеравам ки ба ман иҷозат дода нашудааст. охир ба ту иҷозат дода шудааст, ту бояд биравӣ, ба ман иҷозат нест. вақте ки ман меравам ин пару болам месӯзад дар нури илоҳӣ. барои ҳамин мегӯяд ман имконият надорам, ман иҷозат надорам, фақат ту иҷозат дорӣ. баъдан муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам меравад ба боло, ба дидори Аллоҳи поки ягона вомехӯрад, бо ӯ суҳбатҳо мекунад, бо ӯ саволу ҷавобҳо мекунад. дар ҳамон ҷамъ фақат ғами умматҳояшро мехӯрад, фақат фикри мо бандаҳои Аллоҳро ва умматҳои худашро мекунаду мушкилиҳои моро мехоҳад осон кунад. пеш аз ҳама кадом мушкилӣ? солҳои пешин дар ҳамон вақт 50 маротиба намоз хонда мешуд дар як рӯз. 50 маротиба. баъдан аз Аллоҳи ягона пок хоҳиш мекунад ки умматони ман азият мекашанд. 50 маротиба намоз хондан ин азоб аст барои умматони ман. ва Аллоҳи ягона мегӯяд хай 40 маротиба. баъдан 40 маротиба мегӯяд ҳамон нам розӣ намешавад ва чизе гуфта наметавонад. раҳсипор мешавад ки дар роҳ мебинад Мусо алайҳиссалом пайғамбарро. Мусо алайҳи васалом аз ӯ мепурсад, аз Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мепурсад ки чаро гашти чӣ мехоҳӣ, хел савол метиҳад ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯяд ки яъне 50 маротиба намоз барои умматони ман зиёд аст, аммо ман аз Аллоҳи ягона хоҳиш кардам, онҳо 40 маротиба яъне 10 маротибаи дигар кам шуд. баъд Мусо алайҳиссалом мегӯяд ки баргард аз роҳат, баргард рав, камтар яъне ки ҳамон вақти намозро камтар кун, хоҳишу илтимос кун, гапи туро гӯш мекунад Аллоҳи ягона. ту набию ҳастӣ, ту расули ҳастӣ, ту бандаи дӯстдори ӯ ҳастӣ. вақте ин гапро мегӯяд паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам баргашта меравад, бо назди Аллоҳи поки ягона медорад, мегӯяд ки ин ҳам зиёд аст барои умматони ман, барои бандаҳои шумо, барои умматони ман ҳамин вақти намоз зиёд аст, ҳамин кам карда шавад. коре мекунад, хулоса вақти намозро 5 вақт мекунад. ана дидед ки бомдод, пешин, аср, шом хуфтан 5 вақт. аввал 50 вақт буд. шумо тасаввур кунед 50 вақт буд. баъдан бинед ки ба хотири илтимосу хоҳиши Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам намоз 5 вақт мешавад. хулоси гап, дар ҳамон шаби мероҷ рафтанаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дӯзахро мебинад, биҳиштро мебинад, ҳамаро бо ду чашми худ мебинад. ва вақти баргаштан боз меояд ки дар ҳамон ҳафтум осмон ҷабраил алайҳиссалом ӯро интизор аст. бо якҷоя мешаванду рост ба Макка мераванд. ба Макка мераванд, дар ҳамон хонаи духтари амакаш хоб буд, дар ҳамон ҷои хобаш бо хоб меравад. бинед ки дар як шаб, дар як вақти кӯтоҳтарин, ҳамин вақти кӯтоҳтарин ба суръати тез, шумо бинед ки ба суръати тез рафта 7 осмона, мисол аз гармии хуникӯи сардию гузашта рафта Аллоҳи ягонаро мебинад. аз он ҷо баргашта рост омада дар Макка бо хоб мекунад дар ҷои хобаш. вақте ки хоб меравад, баъдан саҳар мехезад. аввал Абуҷаҳл омада ӯро мепурсад. ҳамаи онҳо аллакай дарк мекунанд, мегӯянд ки ту имшаб ягон сафар доштӣ? мегӯяд бале, чунки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам одати дурӯғ гуфтан надошт. ӯ мегӯяд бале, сафар доштам аз Макка ба Масҷидулақсо Ерусалим, Масҷидулақсо. баъд мегӯяд чӣ хел ту сафар доштӣ ки шаб ин ҷо хоб будӣ ва ҳозир бо хоби чӣ хел рафтӣ омадӣ? вай мегӯяд ки ман рафтам, он ҷо намоз гузоштам ва боз мана омадам мақсад. аммо аз рафтани осмон чизе намегӯяд, сабр мекунад, дурӯғ намегӯяд, сабр мекунад.
кани инҳо чӣ мегӯянд? Абуҷаҳл мегӯяд не, ҳамаро мушриконро ҷамъ мекунанд, онро ҷодугар мегӯянд, муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро фиребгар мегӯянд, ҷодугар мегӯянд, мегӯянд ин бисёр фиреб карда истодааст. ба ӯ савол медиҳанд, кани ба саволҳои мо ҷавоб дед, ки дар Масҷидулақсо буди шаб. Масҷидулақсо заминаш чӣ қадар, деворҳояш чӣ хел, тирезааш чӣ хел, бомаш чӣ хел, чанд метри мураббаъ аст. Ҳамаи онҳоро як ба як савол медиҳанд. дар ҳамон вақте савол медиҳанд, Аллоҳи ягона ҳамон Масҷидулақсоро дар пеши чашми Муҳаммад чӣ хеле ки экрани телевизор дар мебинем, ан хел нишон метиҳад. ҳар гаҳе онҳо савол метиҳанд, Аллоҳ ӯро ҳамон саволҳои ӯҳода нишон медиҳад. пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамонҳоро дида ба саволҳои онҳо ҷавоб додан мегиранд. Ҳамааш дар ҳайрат мемонанд. Мушрикон албатта дар ҳайрат намемонанд, мегӯянд ин фиреб аст, ин ҷодугар аст, моро ҷоду карда фиреб дорад. Нафароне ки бовар карданд, аз дини худшон баргаштанд, дар дини ислом даромаданд ва тарафдор ва пайрави Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам шуданд, ки дар ҳақиқат ирост мегӯяд, ки Масҷидулақсо чунин аст. ин якум бор рафтааст, агар намерафт ин қадар намедонист, ба ин саволҳо ҷавоб намедод гуфта, онҳо дарро ба дини ислом дохил мешаванд, дини моро қабул мекунанд ва пайравони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мешаванд. ва мушрикони зиёд ӯро мегӯянд ин ҷодугар аст, туҳмат дорад. оҳиста оҳиста ин овозаҳо паҳн мешаванд, ба оҳиста оҳиста худаш низ мегӯяд, ки ман дар ҳақиқат ҳамон шаб рафтам аз Макка ба Масҷидулақсо. дар Масҷидулақсо намоз хондам ҳамроҳи тамоми пайғамбарон. Ман имом будам, онҳо аз пушти ман намоз хонданд ва ман ҳамроҳи ҳазрати Ҷабраил ба 7 осмон ҳамин хел зина ба зина рафтам, ба 7-ум осмон рафтам. масалан чӣ хеле ман нақл кардам ва дар он ҷо ба дидори Аллоҳи ягона худам танҳо рафта ӯро дидам ва баргашта бо ҳамон шаб омадам, бо дар ҳамин Макка, бо дар ҳамин ҷои хобам хоб кардам. бузургии пайғамбари моро дидед. Пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам пайғамбари охирон аст, охирон замон аст. мо дар замони охирон қарор дорем. мо охирон китоб дорем, Қуръон. охирон пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст. ва бинед ки мушрикон ва душманони Аллоҳ то ҳозир на ба Аллоҳ бовар доранд ва иблис монанданд, шайтонпарастанд. яъне зидди ислом ҳастанд, зидди Аллоҳ ҳастанд, зидди пайғамбарони гузашта ҳастанд ва то ҳозира ҳастанд. аз пайи озори мусалмон ҳастанд. инро ҳамагон медонед, ки дар дунё чӣ шуда истодааст. ҳамагон медонеду мешунавед, ҳар рӯз гӯш мекунед ахборҳоро. барои ҳамин ана ин шаби мероҷ аст. дар он шаби мероҷ дузахам дид, биҳиштам дид Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва омад байни мардум нақл кард ва байни мардум гуфт, ки дар дузах зиёди дузахиён занҳо буданд. бинед занҳои муҳтарам, ба иззати нафси шумо намерасанд. вақте Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба чашми худ дид дар дузах зиёди дузахиён занҳо буданд, мо занҳо бояд ки акон эҳтиёт бошем. бояд ки дар роҳи ислом сахт бошем, имони худро комил кунем, бояд намозро қазо накунем, бояд рӯзаро дар вақташ гирем, бояд фиреб накунем, бояд ҷодугарӣ накунем, бояд зиндагии касеро вайрон накунем, бояд зино накунем. яъне ки зино на ин ки бо як марду зане якҷо мераванд, на, зино зинои чашмам ҳамин зино аст. масалан марде як зани зеборо мебинад, як зани масалан либоси хушрӯ пӯшидагӣ, косметика кардагиро мебинад, бисёр нигоҳ мекунад, ҳамонам зино мешавад. ё зане ки тани урён мегардад, масалан куртаҳое ки ними танаш метовад, ана ҳамонам мардҳо нигоҳ мекунанд, ҳамонам зино мешавад. ё баръакс занҳое ки мардҳоеро нигоҳ мекунанд, тай шорт ҳастанд дар кӯчаҳо, масалан дар дигар давлатҳо ё ки дар чи тай шорт ҳастанд, тай луч ҳастанд, урён ҳастанд, он мардҳо нигоҳ мекунанд, он мардҳоро зиёд нигоҳ мекунанд, ин ҳам зино ҳастаст, зинои чашм ҳастаст. яъне ки барои чӣ бисёр дар дузах занҳоро диданд. занҳо масалан бояд ҳуқуқ надоранд ки фарзанди касеро бе иҷозати шавҳар шири сина тиҳанд. инам дар ҳамон дунё дузах мерафт аз ҳамон зан. инам мумкин набудааст бе иҷозати шавҳар. ғайри ин масалан аксарияти занҳо, ҳамаи занҳо не, баъзе занҳо даст ба ҷоду мезананд, бисёр шавҳарҳои худро ҷоду мекунанд, хешу табори шавҳаршошонро ҷоду мекунанд, илм мекунанд, келинҳои худро, домодҳои худро, ҳаду ҳамсояи худро
дар хонаи фолбинҳо муллоҳо аксарияти мерафтагиҳо занҳо ҳастанд. Чанд маротиба дар ютуб дидем хонаи ҳамин чунин ҷодугарону фолбинҳоро нишон медиҳанд. Дар ҳамон ҷо мебинед ҳама занҳо дар навбат шитаанд, мардҳо нестанд. агар бошандам кам 100 зан аст як мард, 100 зан аст як мард. леки вой бар ҳоли ҳамон занҳое ки хонаи фолбин мераванд, хонаи ҷодугар мераванд, ба онҳо бовар мекунанд, гуфтаҳои онҳоро мекунанд. онҳо мушрик ҳастанд, онҳо зидди аллоҳ ҳастанд. хонаи фолбин рафтӣ ба гапи фолбин бовар кардӣ, ба гапи ҷодугар бовар кардӣ, 100% мушрик кофар ҳастӣ. чунки аз тақдири илоҳӣ намебинию, фақат аз ҳамон ҷодугари бесавод мебинӣ. барои ҳамин бинед ки муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ қадар азият кашид, чӣ қадар азоб кашид дар зиндагӣ, то рӯзи вафот барои умматон фақат хизмат кард. ва ин дар навор ана дида истодед, ин Мадина аст, масҷиди ҳамон пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам аст. ана ҳамин бинед ҷое ки манзили ӯ аст, ҳамон гумбази сабз аст. ана ҳамон анами гумбази сабза дидед, анами гумбази сабз, яъне ҳамин ҷо хонааш будааст. баъди вафоташ бо ҳаминҷа яъне ӯро ба хок супурданд. аммо зиёд инсонҳо вақте ки мераванд ҳамин ҷо зиёрат мекунанд, саломи хешу таборро мерасонанд. ҳамаи саломҳоро ин шахсияти бузург Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам мешунавад. чӣ саломе аз номи касе ба он ҷо баланд гӯед, вай мешунавад. аз дохили масҷид даромада салом гӯед, аз номи фалонӣ вай мешунавад. барои ҳаминро гуфтаниам ки шаби меъроҷро ман ба шумо фаҳмондам. ин бениҳоят шаби бузург аст ки агар метавонед олимои дин ба забони русӣ, ба забони англисӣ, ба забони узбекӣ, ба забони тоҷикӣ дар бораи шаби меъроҷ яъне гуфтаанд. ғайри ин шоирони мо, шоирон гузаштаҳои мо, масалан Саъдӣ Шерозӣ, Низоми Ганҷавӣ, Абдураҳмони Ҷомӣ, инҳо дар бораи анами шаби меъроҷ бисёр шеърҳо навиштаанд. дар васфи ин шаби меъроҷ шеърҳое навиштанд, агар онҳоро бихонед мефаҳмед, сарфаҳм меравед, чунки онҳо аниқ огаҳ буданд ва онҳо ҳам масалан мусалмон буданд. он гузаштаҳои мо, бузургои мо ҳама Қуръон мехонданд, олимои дини ислом буданд, ки то ин ҷониб дар мактабҳои миёна мо дарс мегузарем аз онҳо, дар мактабҳои олӣ. аммо афсӯс баъзе донишҷӯён баъзе мактабхонаро мепурсӣ ки Садриддин Айни ки аст намедонад, Мирзо Турсунзода ки аст намедонад. инҳо шоирони советӣ ҳастанд. аз шоирони классикӣ масалан бинед ки Абулқосим Фирдавсӣ, Абу Абдуллоҳи Рудакӣ, Низоми Ганҷавӣ, Абдураҳмони Ҷомӣ, инҳо ҳама аз тамоми таърихи дини ислом бохабар буданд. дар ашъор ва шеърҳои онҳо дида мешавад ҳаёту зиндагии паёмбарони гузашта дар шеърҳошон васф шудааст. агар ки хонда бошед хуш ба ҳолтон, нахонда бошед дар интернет ҳама чи аст, имконияти хондан ҳаст. ва шаби қадр ин дар моҳи шарифи рамазон аст. барои ҳамин нафароне ки аз шаби меъроҷ намедонистед, ман ба шумо ба саволҳои шумо мана ҷавоб додам. 5 феврал 2024 сол шаби меъроҷ аст. то 6 феврали ҳамин 2024, то шашум, то рӯзи саҳари 6 феврали соли 2024, то хондани бомдод. нафароне ки дар ин шаб агар шинед, хуш ба ҳолтон, намоз мехонед, Қуръон мехонед, зикри Аллоҳ мекунед, бисёр шаби хуб аст, бисёр шаби беҳтарин аст. ақаллан вақт надошта бошед, шароит надошта бошед, ақаллан 2 рукъат намоз хонед, барои ҳамин шаб беҳтарин аст, савоб мегиред. дар амони Аллоҳ бошед. касе дар бораи ин шаби меъроҷ чизе медонад, марҳамат дар поёни комментария нависед. агар мо хатогие гуфта бошем ё чизеро хато саросима гуфта бошем, яъне бо шумо метавонед ки дар комментарияҳои худ он гуфтаи хатои моро ислоҳ кунед. ғайри ин агар чизе бо зиёдтар донед, марҳамат нависед, савоб мегиред. ҳам мо мехонем, ҳам шумо мехонед, ҳам дигарҳо мехонанд. дар амони Аллоҳ бошед. худо ҳофиз.